салом бинандагони азиз, бозиҳои 32-уми тобистонаи олимпӣ ки дар пойтахти ҷопон Токио ҷараён доранд, то рӯзи 8 август идома хоҳанд кард. аммо варзишгарони тоҷик дар ин олимпиада мусобиқоти худро ба анҷом расониданд ва ба ватан бемедал баргаштанд. зимнан тоҷикистон дар байни кишварҳои осиёи марказӣ ягона кишварест ки медал нагирифт. чунон ки ба шумо маълум аст, 10 нафар варзишгар дар олимпиадаи Токио тоҷикистонро муаррифӣ карданд. инҳо Шаббос Неъматуллоев, Сиёвуш Зуҳуров ва Баҳодур Усмонов оид ба бокс, Сомон Маҳмадбеков, Акмал Муродов, Комроншоҳи Устопирён ва Темур Раҳимов дар риштаи гӯштии ҷудо, Анастасия Тюрина ва Олимҷон Эшонов оид ба шиноварӣ ва Илдар Аҳмадиев дар давидан ба масофаи 100 метр оид ба варзиши сабук. дӯстони азиз, суҳбати мизи гирди радиои Озодӣ ба натиҷаҳои иштироки варзишгарони тоҷик дар олимпиадаи Токио бахшида мешавад. бо ҳамин мақсад мо ба студия бархе аз чеҳраҳои шинохтаи соҳаи варзиш, мутахассисони варзидаро даъват кардем ки ҳоло онҳоро ба шумо муаррифӣ мекунам. Алимаҳмад Мирзоев, собиқадори варзиш, Наргиз Набиева, собиқадори варзиш ва Маҳмуд Абдуллоев, коршиноси соҳа. зимнан пеш аз оғози олимпиадаи Токио як суҳбате доштем бо муҳтарам Абдуллоев ва он кас пешгӯӣ карданд ки пешгӯияшон дар бораи натиҷаҳои варзишгарони тоҷик дар олимпиадаи Токио дуруст баромад ва хуб мебуд ки ҳоло суҳбатро аз шумо шурӯъ кунем. сабаби нокомии варзишгарони тоҷик дар олимпиадаи Токио аз рӯи назари шумо чӣ аст? ташаккур. воқеан мо чӣ ки қаблан дар суҳбат бо шумо гуфта будем ки омилҳои ба даст овардани дастовардҳои олимпичиёни тоҷик дар давраи истиқлолият, ин яъне ки сабаби асосӣ ин буд ки онҳо дар феҳристи беҳтарин варзишгарон яъне қарор доштанд ва бархе аз варзишгарон дар чемпионати ҷаҳон қабл аз олимпиада ки бо нуфузтарин мусобиқаи дигар чемпионати ҷаҳон аст, дар он ҷо онҳо натиҷаҳои хуб ба даст оварда буданд. аз ин хотир онҳо тавонистанд ки дар ҳамон чемпионати ҷаҳон дар бозиҳои олимпӣ натиҷаҳои назаррас ба даст биёранд. ман бояд ёдовар шавам ки Расул Боқиев дар қабл аз бозиҳои олимпии шаҳри Пекин дар давлати Бразилия соли 2007 дар чемпионати ҷаҳон мақоми сеюмро касб кард. ҳамчунин Юсуф Абдусаломов дар шаҳри Боку низ ҳамин сол ҳамон сол соли 2007 ба натиҷаи аки назаррас соҳиби медали нуқра гардида буд ва ҳамон натиҷаро такрор дар бозиҳои олимпӣ кард. ва метавон гӯ ки Мавзуна Чориева низ ҳамин натиҷаҳоро ба даст овард. Дилшод Назаров қабл дар бозиҳои олимпӣ дар чемпионати ҷаҳон мақоми дуюмро касб кард. аз ин хотир аз нигоҳи мо ва аз нигоҳи мутахассисони варзиш дар он буд ки ҳама ба ҳамин чеҳраҳои варзишгароне ки тоҷик ки дар мусобиқаҳо қаблан ки натиҷа доштанд умедҳо доштанд. лекин 10 нафар варзишгаре ки мо дар ин ҷо қайд кардем дар бозиҳои олимпии Токио 2020 ба мо маълум аст ки натиҷаҳо доштанд фақат дар сатҳи мусобиқоти қаҳрамони Осиё. мо метавонем ҳам Комроншоҳ Устопирёнро дар риштаи ҷудо қайд кунем, Баҳодур Усмоновро низ дар ин мусобиқот, баъдан Тимур Раҳимов низ натиҷаҳои хуб дошт. лекин дар мусобиқоти ҷаҳонӣ дар ҳамин 5 соли охир онҳо ягон натиҷа надоданд ва дар феҳристи ҳамон беҳтарин варзишгарон қариб ки бигирем ки аз 15 боло буданд. аз ин хотир
ба ҳамаи мо маълум аст ки худи мо шоҳиди он гардидем ки дар бозиҳои олимпӣ чӣ қадар заҳмату меҳнату чӣ қадар варзишгароне ки ноком шуданд ҳатто ки дар феҳристои боло қарор гирифта буданд. аз ин хотир ман омили якумро дар ҳамон мебинам ки бояд ки мо ҳамин варзишгарони тоҷик бояд ки дастовардҳои назаррасро дар чемпионати ҷаҳон бояд ба даст меоварданд. ташаккур хонум Набиева, мо медонем ки шумо соли 2004 дар бозиҳои олимпӣ ба ҳайси варзишгар дар риштаи камонварӣ иштирок кардед ва ҳамчунин солиёни зиёд дар соҳаи варзиш раҳбар будед ва ҳамчунин дар яке аз олимпиадаҳо раҳбари дастаи олимпичиёни тоҷик будед. аз нигоҳи шумо натиҷаҳои ба даст овардаи варзишгарони тоҷик дар олимпиадаи Токио чӣ гуна аст ва чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед? албатта қайд кардан зарур аст ки вақте ки ҳоло дар расонаҳои интернетӣ гӯем бисёр менависанд ки варзишгаро ҳамчун турист сафар кардан, сайёҳ сафар доштанд, ба ман ҳамчун варзишгар ин суханҳо хеле сахт мерасад. ҳар як варзишгаре ки дар бозиҳои олимпӣ ширкат меварзад, ӯ як натиҷаи баланди варзишӣ ё меъёри муайянро иҷро кардааст. рохат ҳамту осон ба даст намеояд. онҳо дар як қатор чорабиниҳои ё гӯем чемпионатҳои ҷаҳон, чемпионатҳои осиё бояд ширкат варзанд ва ҳамон меъёри муайянро ба даст оранд. шумо дуруст савол додед ё қайд кардед ки дар бозиҳои олимпии 2010 нахустин бозиҳои олимпии Сингапур наврасон буд ва мо аз он ҷо бо 2 медал баргашта будем. Баҳодур Қодиров аз рӯи гӯштини тарзи озод ва Шукрона Шарипова аз рӯи теквандо ВТФ намуди олимпӣ. ҳамаи варзишгаро дар асоси як барномаи мушаххас тӯли 4 сол омодагӣ доштанд. ҳар як нафари онҳо дар ҷамъоматҳои таълимии варзишӣ буданд. ҳар як нафари онҳо дар чӣ қадар ки устод Маҳмуд Абдулло қайд карданд, дар чемпионатҳои осиё, дар чемпионатҳои ҷаҳон сазовори медалҳо гардида буданд ва ҳамон натиҷаи варзишӣ ки дар чемпионати ҷаҳон онҳо нишон дода буданд, дар бозии олимпӣ дар ҳамон ҳолат онҳо қайд карданд ё ба даст оварданд. ва фикр мекунам ки медали олимпӣ тӯли 1 сол ё 2 сол ба даст намеояд. ҳамаи мутахассисони соҳа медонанд ки барои омода кардан ё ба даст овардани медали олимпӣ солҳо дар марказҳои гӯем ки омодагии олимпӣ варзишгар пурра қарор дорад. ҳатто дар як хел давлатҳо, аксарият давлатҳо онҳо дар ҳамон ҷо дарс мехонанд ки аз мактаби худашон дур набошанд, аз фанҳое ки онҳо бояд албатта хондан тавонанд. ҳатто дар ҳамин марказҳои олимпӣ, омодагии олимпӣ онҳо дарс мехонанд ва моҳҳо солҳо дар он ҷо қарор доранд ва шароити хуби касбӣ гӯем доранд. ва фикр мекунам ки ба варзишгарои мо агар мо ҳамин шароитҳоро муҳайё мекардем қабл аз олимпиадаи Токио, бозиҳои олимпии Рио де Жанейро, бозиҳои олимпии Лондон, шояд ки натиҷаҳои баланди варзишӣ, дар бораи медалҳо гап намезанам, шояд ки натиҷаҳои баланди варзишӣ зиёдтар мешуданд. фикр мекунам ки ҳамин ҳам як камбудӣ ҳаст ва албатта нисбати ин масъала бояд мо мутахассисон ҳозир бо ягон пешниҳод баромад кунем ё ягон пешниҳоди худро ба вазорат, кумитае ки марбут ба ҳамин соҳаи мо вогузор шудааст будадорӣ доранд, бо ягон пешниҳод албатта бароем. ташаккур. ҳамкори мо Нигораи Фазлиддин дар кӯчаю хиёбонҳои шаҳри Душанбе аз сокинони пойтахт хоҳиш карданд ки дар бораи натиҷаҳои нишондодаи варзишгарони тоҷик дар олимпиадаи Токио фикру мулоҳизаҳои худро баён кунанд. биёед ҳоло меҳмонони азиз ҳамроҳи бинандагон ин наворо тамошо мекунем.
خوب باید مثلا المپیاد یک نفرانی برن که بدونن که خطی کیست آزمایی میکنن. یعنی معلوم است که در المپیاد چور مثلا از کوچه آدم نمیاد، از اون کشورها اون آدما بخواد اشتراک میکنن، یعنی باید آماده باشن. ولی از همه چیزی مهمی که باید ما بدونیم این است که برای یک مثلا همین تیار کردن یک نفر به همین بازی‌های المپیک حکومت تاجیکستان چقدر مبلغ صرف کرده است. یعنی وقتی مثلا همین اگر بگیریم استوپیریونا همین تا همونجا رفتن چقدر مبلغ حکومت برای این صرف کرده است و اون رقیباش هم یا بار ببینیم که برای رقیبای مثلا استوپیریون همون کشوراشون چقدر مبلغ صرف کردن. تایری درست کردن یا هوایی نیه کان درست ماست کردن این خیلی هوایی نشونش نکرده. омодагӣ бояд ба дараҷаи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошад. таҷрибаи варзишгорои мо дар саҳнаи байналмилалӣ он қадар баланд нест. Масалан гирем ҳамон чи варзишгорои мо имконият надоранд ки дар ҳамаи мусобиқаҳо иштирок кунанд. бисёр вақт ин проблемаи пулӣ аст. онҳо маблағ надоранд барои рафта дар он ҷо иштирок кардан. ҳамин боис мегардад ки дар ҳамин хел масалан гирем чи мусобиқаҳои бузург онҳо ҷойҳои хубро ноил гашта наметавонанд. рости гап намедонам. Апан нигоҳам накардим, оқа шавқ рағбатам нест нисбат ба ва. хай сабабаш мумкин камтар тамрин кардагӣ ё чӣ бошад? Сабабаш асосан ба фикрам финанси проблема иҷода. Бачаҳои мисол хеле бачаҳо ҳастай худ мондаям кадрои ҷавонои бисёр нағзо ҳастай ва ё ҳамин биромадан да финанси проблема мисол нест. поддержка кам аста. Набоша ин қишлоқҳо дар дигар ҷойҳо да ҳастай талантҳо бисёр. اهمیتی باشد یا و یا فکر کردن که ما مثلا جایهای نمایان اخلاقشون باوری داشتن. مثلا همین خیلی زیق شده. من از سال اول تماشا کرده ایستاده بودم. زیق شدن که یگون جای اشغال نکردن. کمترک подготовкашон мумкин ки безе боша, неким иншолло худо хоҳад бо дофи дига насиб боша, ҳама нағз мешавад. тайёргарии хуб надидан аз сабаби ин COVID-19 ки мисол чанд одам мисол пас мондагӣ айрои ҳамин хуб мо наворо дидем ва таваҷҷӯҳи мардум ба варзиш хеле зиёд аст ва онҳо фикру мулоҳизаҳои худро баён сохтанд. من اکنون از شما میخوام بفهمم درباره فکری مردم و محترم علی محمد میرزایف که شما سالیانی دراز به این ساحه رهبری کرده اید و بگویید که برای رشد من بعده ورزشی کسبی و برای اون که ورزشکاران ما در المپیادهای آینده موفق شوند چی کارها رو باید به ثبوت رساند؟ پیش از همه گفتنی هستم که خیلی که عبدالله محمود گفتن به ورزشگرای ما تجربه جهانی نمی رسید. من در 2 المپیاد اشتراک کردم. در پکین 2008 ما 2 مدال آوردیم. از لندن 1 مدال آوردیم از بوکس موضوع نچوری و ما دیشب نظر رو 20 سال تیار کردیم. 20 سال تیار کردیم بابای و صاحبی مدال طلا رسید. و پیش از ریو دی ژانیرو در چمپیونات جهان در خطای جای دوم گرفتگی بود. این تجربه بوی داشت. چی در آسیایی جهانی هم رسول هم یوسف یه وقت برنامه مخصوص داشتن اینا. هم در پکین هم در لندن هم در ژانیرو این ورزشگرای ما خیلی اکو تجربه بوی داشتن. هم طرفه گفتی رستاد وای چی میگن وای تیاری زور دیدگی بودن. حاضر ما این المپیاد توکیو رو تماشا کردم. ورزشگرای ما اساسی بگیریم همش جوانن. اینو لیسنس گرفتن یا لیسنس گرفتن قهرمانیه. همین که تقدیریم همین بوده که همین بچه‌ها کو لیسنس گرفتن رفتن. خیلی خودشون میشل سومون در 2 برآمدش غالیب آمد و سیمش بسیار چیزی پرقوت آمد گوشتینگیر و اکمال دم
Тимур Рахимов бисёр палвони зур аст, бисёр аз ҷиҳати тактикӣ вай бой дод. Ман фикри ман мехелай мана ту гӯштингирӣ ки Маҳмуд вай бисёр вайра ғам дод. Вай соҳиби ҷои дуюм шуд баъд ҳамон. Вай чӣ хеле ки як приёмта ғалтид вай бой дод. Набошам инам палвони зур буд. мо ояндаи чӣ дошт, мо бисёр мухлисӣ кардем, мо дилмон месӯзад. Мо баро ки дар ин соҳа 52 сол кор кардем. Ягон бозиёро чиз ғайрим чашм накардем, тамошо кардем, мухлисӣ кардем. Ман аку фикр мекунам ки ҳамин баромаде ки ҳозир кардан бачаҳои мо бояд аку ин бачаҳои чӣ мегӯянд оянда доранд. Ино бояд як барномаи махсус кунанд. Кумитаи ҷавонон варзиш, Кумитаи Милли Олимпӣ бо Федератсияҳо масъалат карда барномаи махсус кунанд ки ҳамаш маблағгузорӣ шавад. Бе дастгирӣ ҳукумат ё сарпараст ягон варзишгар, ягон мураббӣ натиҷаи баланда намерасад. Баро ки мо ин мактаба гузаштем. Мо дар даври шӯравӣ бузӣ мекардем, мо хумон роҳбарӣ кардем. Дастаҳои Помира, Қурғунтепа, вақти Пахтакор, Қурғунтепа дар шаҳр кор кардам. Чӣ қадар мо ҳамаро дастгирӣ мекардем. Агар падарвор муомила накунем, у варзишгарон натиҷа наметиҳанд. ҳамин хел чизҳои истеъдодҳои ҷавонои бисёранд. виёра фақат дастгирӣ карданд. ман боварӣ дорам ки ҳозир як хулоса омадан дар кор аст. барномаи махсус кардан дар кори маблағгузорӣ кардан дар кор аст. ана баъд аз варзишгаро талаб кунанд ки ба натиҷа битиҳанд. ман ҳаминро мехоҳам. ташаккури зиёд. марҳамат илоҳӣ. дар ҷо дуруст қайд кардам. воқеан ҳамун 10 нафар варзишгаре гуфтанд онҳо рохат гирифтан. ин як муваффақияти калон аст ва имрӯз бояд ки як чизро мо фаромӯш набояд кард ки чӣ хеле ки дар ин ҷо муаллима Наргиз Набиева қайд карданд ки дар бозиҳои олимпии навратон соли 2010 масалан ба муваффақиятҳо расиданд, чунки омили асосӣ худи як нақшагузори хуб буд. яъне ки худ роҳбари ҳамин ҳайати ҳамин бозиҳо ки худи Наргиз буд, ҳам мутахассис буданд, ҳам варзишгар буданд, ҳам дар сардори раёсати варзиш кор мекарданд, ҳам дар муовини раиси кумитаи варзиш кор мекарданд. яъне ки ҳамун нақшагузорӣ барои дуруст монда буд. барои ҳамин аз ин ҳам вобастагӣ дорад. баъд дуюм ки ман фикр мекунам ки агар имконият шавад ҳамин соҳае ки имрӯз мо фаъолият дорад, кумитаи кор бо ҷавонон ва қаблан бо сайёҳӣ ҳам бо варзиш, агар хуб мешуд ки имрӯз ҳамин кумитаро бояд ки кумитаи тарбияи ҷисмонии варзишро дар алоҳидагӣ бояд ки фаъолият кунад ва роҳбар ва муовин ва тамоми мутахассисон бояд ки мутахассисони таҷрибадор бошанд. мутахассисоне ки дар соҳаи варзиш бояд ки унвон дошта бошанд ки дар ҳамин соҳа кор кунанд. ба қадри мураббӣ ва варзишгар бояд ки расид ва ҳамчунин бояд ки мо бояд ки ҷалб кунем мутахассисони варзиш. агар ки нарасад, имрӯз таҷрибаҳои дигар давлатро бигирем ки мураббиҳои бо таҷрибаро барои дастаи мунтахаб даъват кунем ва ҳамчунин бояд ки як дастаи дар як маркази омодагии дастаҳои мунтахаби олимпӣ бояд ки дар Тоҷикистон бояд ки фаъолият дошта бошад. ва фикр мекунам ки имрӯз як чизи дигара қайд кардани ҳастам ки худи ҳамин варзиш бояд ки инам як илм аст. мо бояд нодида нагирем ва ман фикр мекунам ки барои пешрафти ҳамин соҳаи варзиш бояд ки мо дар маҳаллаҳо, яъне ки дар вилоятҳо ақаллан як мактаб интернатҳои варзишӣ бисозем ки дар он ҷо аз ҳамон ҷо шурӯъ шавад варзиш то ба варзишҳои касбӣ яъне бирасанд. ин ҳам як барои рушди варзиш як такони хуб медиҳад. ташаккур. ва албатта дар олимпиадаи Токио лаҳзаҳои ҳаяҷонбахш ва ҷолиб, шавқангез ҳангоми ҳунарнамоии варзишгарони мо буданд. шумо чанд лаҳзаро гуфтед ва мехостам ки ҳамин лаҳзаҳоро ба хотир биёрем ки кадом варзишгарон дар хотири шумо ҳунарнамоии онҳо дар Токио боқӣ монд. Наргиз, марҳамат. албатта ҳамчун варзишгар ман бо ҳар як нафар варзишгари худамон бо онҳо будам, барои ин ки ман мефаҳмам ки барои онҳо паси сар кардани солҳои тӯлонӣ, тамринҳои тӯлонӣ, на фақат дар шароитҳои хуб, ҳамчун мутахассис мо ҳама ин чизҳоро медонем ва бо ҳар як нафари онҳо будам ва бо Баҳодур
бо Сиёвуш барои он ки Сиёвуш бо ман якум нахустин сафари ӯ дар бозии олимпии 2010 дар Сингапур буд. Ман Сиёвушро хуб медонам, барои он ки дар онҷо ӯ низ дар вазни худаш баромад карда буд ва албатта аз гӯштингирон ҷудокорон бисёр барои ман ҳар як рақобати онҳо эҳсосотҳои хубро боз як бори дигар қайд кардани дар ин ҷо айби варзишгар нест. ӯ сатҳаш ҳамин қадар ҳаст. Мо бояд имрӯз ин хурсандиовар аст ки онҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ литсензияро ба худашон ба даст оварданд. Бисёр давлатҳои бақудрат ҳаст ки ҳатто дар риштаи ҷудо онҳо литсензияро ба даст наоварданд, лекин маблағҳои бисёр сарф карданд. Мутахассисои бисёрро онҳо ба ин барои омодагӣ ба олимпиада онҳо ҷалб карданд. мо имрӯз бе мутахассисон кор мекунем. Ба иззати нафси ягон нафар расиданӣ нестам, лекин ҳастанд варзишгар ё мураббиёне ки сатҳи олӣ доранд, сатҳи ҷаҳонӣ доранд ва фикр мекунам ки барои ба даст овардани медалҳои олимпӣ ин аз ҳама болотарин аст. Мо бояд мутахассисонро аз хориҷи кишвар ҷалб намоем. ин ҳам як гӯем ки мушкилот барои республика барои ҷумҳурии мо ҳаст ва фикр мекунам ки таҷрибаи дигар давлатҳо ба мо имрӯз нишон медиҳад ки мо ҳам аз ҳамин чиз истифода барем. ва албатта ман бисёр мехостам ки ҷудокорон ягон натиҷаи беҳтарро нишон диҳанд. мутаассифона рақобатҳои онҳо бо ҳарифҳои бисёр баланд, сатҳи баланд буд. шумо аз ҳамин чиз ҳам бохабар ҳастед. бисёр вақт чихед ки Акин Арзулло шумо қайд кардед, қуръапартоӣ ҳам мавқеъ калон дорад. дар ин ҳолат шояд ки метавонистанд дар дигар рақобатҳо ғолиб оянд, лекин он рақибоне ки ба онҳо ғалтиданд, онҳо бисёр варзишгарони бо таҷриба ва ҷаҳонӣ буданд. ва барои ман ҳозир наметавонам гӯям ки Комроншоҳ хуб ё бад баромад кард, ё Баҳодур беҳтар, ё Шабоз. ба фикри ман бисёр нисбати варзишгарон ин нодуруст аст. онҳо чӣ қадар ки омода буданд, ҳамон омодагии худро нишон доданд. қудрат доштанд, қудрати худро нишон доданд. албатта. бале, ташаккури зиёд аз ин суҳбати мизи гирд ба хулосае омадем ки барои дар оянда рушд ёфтани варзиши касбӣ ва бо муваффақият баромад кардани варзишгарони тоҷик дар сатҳи ҷаҳонӣ то бозиҳои олимпӣ чанд корҳои асосиро бояд ба субуд расонд. аввалан сохторро бояд тағйир дод, яъне кумитаи алоҳидаи варзиш шавад ё кумитаи оҷонсӣ ё вазорат, ин ба мисли дигар кишварҳо. баъдан ба хулосае омадем ки яке аз чизҳои асосӣ дар Тоҷикистон намерасад, ҳарчанд мо солҳои охир бебинем ки чӣ қадар иншоотҳои бузурги варзишии сатҳи байналмилалӣ бунёд ёфтанд. як маркази омодагии олимпикӣ онҷо ба ғайр аз иншоотҳои варзишӣ ҷои хоб, ҷои ғизохӯрӣ ва дигарҳо бошад. ин дуюм. ва ба хулосае омадам ки маблағи чунон ки ҳам ҳаводорони варзиш гуфтанд, маблағгузорӣ ба варзишгарон ба соҳаи варзиш нокифоя аст. сарпарастон хеле кам ҳастанд ва медонем ки буҷаи ҳукумат чӣ хел аст ва ҳоло наметавонанд ки барои варзиш мисол ба мисли кишварҳое ки барои як варзишгар аз 1 миллион то 4 миллион доллар сарф мекунад ки ин соҳиби медали олимпӣ гардад. вале дар мо ақаллан дар як 4 сола дар як сикл то 200,000 бояд сарф кард ки баъд медали олимпӣ ба даст биёрӣ. инчунин сабаби дигар ин кадрҳоро гуфтем. ба соҳа бояд ки мутахассисони варзида пуртаҷриба роҳбарӣ кунанд ва аз ҳама асосӣ варзишгар аст ки гирди ӯ ҳама ҳастанд. варзишгар бояд ки шикамаш сер бошад, дар бораи оилааш фикр накунад, яъне маблағе ба ӯ бидиҳанд ки оилаашро таъмин кунад. варзишгар бояд
дар машқҳои дастаҷамӣ иштирок кунад ва аз ҳама боз асосиш дар як сол на кам аз 10-12 мусобиқоти байналмилалӣ. баъд аз он мо метавонем ки аз варзишгар дар мусобиқоти ҷаҳонӣ то олимпиада медал интизор шавем. дар ҳамин ҷо суҳбати мизи гирд бо шумо меҳмонони арҷманд ба анҷом мерасад. ташаккур ки шумо таклифи моро қабул кардед ва омадед фикрҳои худро баён кардед ва барои иштирокатон меҳмонони азиз аз шумо сипосгузорам ва бароятон саломативу барори кор орзумандам. ҳамчунин ба шумо низ бинандагони азиз ки бо мо будед ташаккур мегӯям. шоду пирӯз бошед.